ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиловати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти тозаинтихоби Штатҳои Муттаҳидаи Америка муҳтарам Ҷо Байден барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он аз ҷумла омадааст: ҷаноби олӣ, сарфарозам шуморо ба муносибати интихоб гардиданатон ба сифати президенти Штатҳои Муттаҳидаи Америка сидқан табрику таъният гӯям. Тоҷикистон таҳкиму тавсеяи муносибатҳои гуногунҷанбаи шарикӣ бо Штатҳои Муттаҳидаи Америкаро аз самтҳои муҳимтарини сиёсати хориҷии худ медонад ва сатҳи имрӯзаву муҳтавои амалии онҳоро баланд арзёбӣ менамояд. Бо истифода аз фурсати муносиб изҳори умед менамоям, ки дар давраи фаъолияти шумо дар маснади олии роҳбари Штатҳои Муттаҳидаи Америка бо ҳамкориҳои судманди байни кишварҳоямонро дар арсаҳои мухталифи мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн рушди боз ҳам бештар хоҳем дод. омодагии ҷониби Тоҷикистонро ҷиҳати сайю талошҳои муштарак дар инҷода ва идомаи муколамаи созанда байни давлатҳоямон дар ҳамаи сатҳҳо иброз менамоям. Бо камоли самимият ба шумо сияти бардавому саодатмандӣ ва дар фаъолияти сермасъули минбаъдаатон комёбиҳо ба мардуми дӯсти кишвари шумо сулҳу субот ва пешрафту шукуфоӣ беш аз пеш таманно дорам. имрӯз дар қасри миллат бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маросими савганиёткунии аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои хизмати содиқона ва софдилона ба халқу ватан ҳидоят намуданд. гузориши хабарнигорони мо. 15 декабр дар қасри миллат бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маросими савгандёткунии аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. бояд ёдовар шуд, ки мутобиқи моддаи 73 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 8 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзои ҳукумат баъди таъин шудан ба вазифа ва тасдиқ гардидани фармон дар ҷаласаи якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон савганд ёд мекунанд. аъзои ҳукумат бо дарки масъулият ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон савганд ёд карданд, ки манфиатҳои миллат ва давлатро аз ҳама боло мегузоранд. тамоми нерӯ ва дониши худро барои рушди иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон содиқона ва поквиҷдонона сарф менамоянд. Конститутсия, қонунҳо ва амру фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъиян риоя намуда, баҳри баландбардоштани шӯҳрати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ софдилона хизмат менамоянд. пас аз анҷоми савгандёткунии аъзои ҳукумат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои хизмати содиқона ва софдилона ба халқу ватан ҳидоят намуданд. имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон машварати корӣ доир намуданд. масъалаҳои муҳиму рӯзмарраи дар машварати корӣ баррасӣ шуда, аз ҷумла таъмин намудани аҳолӣ бо нерӯи барқу гармӣ ва маводи ғизоӣ, вусъат додани тадбирҳои ободониву созандагӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва президентӣ ва дар маҷмӯъ андешидани тадбирҳо оид ба беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат ва назорати нархи маҳсулот дар бозори истеъмолӣ буданд. гузориши хабарнигорони мо. 15 декабр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон машварати корӣ доир карданд. дар кори машварат аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, раисони вилоятҳои Суғду Хатлон, раисони ноҳияҳои пойтахт, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, масъулони сохтору мақомоти назди президент ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ ва бонкҳо иштирок карданд.
масъалаҳои муҳиму рӯзмарраи дар машварати корӣ баррасӣ шуда таъмин намудани аҳолӣ бо нерӯи барқу гармӣ ва маводи ғизоӣ, вусъат додани тадбирҳои ободониву созандагӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ, истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигӣ ва президентӣ, суръатбахшии кишти тирамоҳӣ ва тайёрӣ ба кишти баҳорӣ, истифодаи самараноки гармхонаҳо, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, омода кардани тухмиҳои аълосифат, омодагии ҳамаҷониба ба таҷлили сазовори ҷашни бузурги миллӣ, сисолагии истиқлоли давлатӣ, мизбонии шаҳри Душанбе дар чорабиниҳои ба нақша гирифташудаи минтақавиву байналмилалӣ, аз ҷумла ҳамоиши сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, расонидани кӯмакҳои моддӣ ба табақаҳои ниёзманди ҷомеа ва дар маҷмӯъ, андешидани тадбирҳо оид ба беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар ва назорати нархи маҳсулот дар бозори истеъмолӣ буданд. нахуст дар кори машварат дар робита ба фарорасии фасли зимистон ва афзоиши талаботи мардум ба нерӯи барқ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи аъзои ҳукумат ва роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро ба таъсиси гурӯҳҳои корӣ дар ҳар як шаҳру ноҳия, ҷонло кардани тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни мардум оид ба истифодаи сарфакоронаву боинсофона ва мақсадноки нерӯи барқ ва ба таври қатъӣ пешгирӣ кардани исрофкорӣ ҷалб намуданд. таъкид гардид ки вобаста ба вазъи имрӯзаи захираҳои оби кишвар дар фасли зимистон бояд ҳар як оила, ташкилоту муассисаҳо ва корхонаву коргоҳҳо сарфи назар аз шакли моликият, низоми истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ва пешгирӣ кардани исрофкории онро риоя намоянд. зеро ҳарчанд ки захираи имрӯзаи об басанда аст, дар сурати истифодаи исрофкоронаи қувваи барқ бори дигар зарурати ҷорӣ кардани маҳдудияти интиқоли он пеш меояд. вобаста ба истифодаи самараноку оқилонаи заминҳои наздиҳавлигӣ ва президентӣ ки аз роҳҳои асосии таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ғизоӣ ва танзими нарх дар бозорҳо мебошад, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ вусъат бахшида шаванд. тибқи маълумот дар кишвар масоҳати чунин заминҳо 214 000 гектарро ташкил медиҳад ки 107 000 гектари он замини обӣ буда, 32% замини корами кишварро дар бар мегирад. мувофиқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, соли 2021 барои сокинони сайёра соли вазнинтарин мегардад. беш аз 270 миллион одам бо сабаби камбудии маводи ғизоӣ ба гуруснагӣ ва қиматӣ рӯбарӯ мешаванд. бинобар ин президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарур шумориданд ки бо мақсади афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар кишвар, майдони кишту кори зироатҳои кишоварзӣ, махсусан картошка ва ғалладонагиҳо зиёд карда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раванди корҳои созандагиро дар мамлакат таҳлил намуда изҳор доштанд ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вақти ниҳоят кам мондааст, вале иҷрои корҳои ободонӣ то имрӯз ҳамагӣ 65%-ро ташкил медиҳад. тибқи маълумот бояд то рӯзи ҷашн боз зиёда аз 9000 иншоот сохта ба истифода дода шавад. дастур дода шуд ки аъзои ҳукумат, сарпарастони шаҳру ноҳияҳо аз ҳисоби сохторҳои марказӣ, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ба масъалаи вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ диққати аввалиндараҷа диҳанд ва иҷрои пурраи нақшаи тасдиқгардидаро таъмин намоянд. ҳамчунин барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани роҳу ағбаҳо дар фасли зимистон ва риояи ҳатмии қоидаҳои зидди сӯхтор дар тамоми ташкилоту муассисаҳо, аз ҷумла муассисаҳои иҷтимоӣ, супоришҳо дода шуданд. ба хотири таъмини аҳолӣ бо маводи ниёзи аввал масъулин дастур гирифтанд ки бо истифода аз захираҳои мавҷуда дар марказҳои вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, хусусан дар пойтахти мамлакат, ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар намудҳои маводи ғизоиро мунтазам ташкил намоянд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба таъмини зиндагии шоистаи мардум ба хусус табақаи ниёзманди аҳолӣ барои дар арафаи соли нави мелодӣ расонидани кӯмакҳои моддӣ ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоат ба ҳукумати кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва вазорату идораҳо дастуру ҳидоятҳо доданд.
ҳоло дар кишвар даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи доноӣ ки бо ташаббуси бевоситаи президенти мамлакат ташкил гардида ба кашфи истеъдодҳо мусоидат карда истодааст ҷараён дорад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон талаб карданд ки ин тадбири фарҳангӣ бояд бо тартиби муайяншуда ва одилонаву воқеъбинона ҷамъбаст карда шавад ва ҳайати ҳакамон ба ин масъала эътибори ҷиддӣ диҳанд. инчунин таъкид гардид ки ширкаткунандагони ғолибони озмун аз ҷониби раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҳавасманд гардонда шаванд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон доирбакори муназзами иншооти энергетикӣ, хусусан пайваста таъмин намудани аҳолии шаҳри Душанбе бо барқу гармӣ, таъмини рушди бемайлони соҳаҳои саноат, маорифу тандурустӣ ва фарҳанг, баландбардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони пойтахт, беҳдошти ҳолати иншооти роҳу нақлиёт, обрасонӣ, хизматрасонии коммуналӣ, бозорҳо ва савдо, бунёди иншооти маорифу тандурустӣ, фарҳанг ва варзишу солимгардонӣ ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва дигар шахсони масъул супоришҳои мушаххас доданд. дастурҳои дигар ҳамчунин барои баландбардоштани маданияти шаҳрнишинии сокинони пойтахт, ниҳолчинониву кабудизоркунӣ, хусусан дар арафаи ҷашни Наврӯз, нигоҳдории муҳити зист ва таъмини зебоиву тозагии хонаҳои баландошонаи истиқоматӣ, таъмин намудани фаъолияти муназзами корхонаҳо ва муҳайё кардани ҷойҳои навикорӣ, волояти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ дода шуданд. дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз намуданд ки мардуми сарбаланду ватандӯсти мамлакат, аҳли зиё ва ҳар як фарди бонангу номуси кишвар анъанаҳои неки бунёдкориву созандагии ватани муқаддасамонро идома бахшида, бо сарҷамъиву муттаҳидӣ барои пешрафти Тоҷикистону соҳиби истиқлол ва ободонии пойтахти он саҳми босазои хешро дариқ намедоранд. идомаи ахбор боиси таассуф ва нигаронист ки идея сокинони мамлакат дар баробари сари вақт пардохт накардани ҳаққи истифодаи нерӯи барқ ва системаи гармидиҳӣ, инчунин нерӯи барқро ғайриқонунӣ истифода бурда, дар натиҷа боиси талафот ёфтани он мегардад. ҳолон ки бо роҳи дуруст ва сарфакорона истифода намудани хизматрасониҳои коммуналӣ аз ҷумла нерӯи барқ ва гармӣ дар таъмини саривақтии аҳолии мамлакат бо барқи доимӣ замина фароҳам меорад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар натиҷаи гузарондани санҷиши якҷоя аз тарафи гурӯҳи кории нозирони хадамоти сарҳисоб ва нозироти ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқи ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик дар биноҳои истиқоматии рақами 31 ва 27 воқеъ дар кӯчаи Асадулло Ғуломови ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 4 ҳолати қонунвайронкунӣ, истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ аз ҷониби сокинон муайян карда шуд. баъзе аз шаҳрвандон нерӯи барқро ғайриқонунӣ берун аз ҳисобкунаки барқӣ истифода менамоянду дидаву дониста ба буҷаи кишвар зарари молиявӣ мерасонанд. ҳангоми санҷиш аз ҷумла муайян гардид ки шаҳрванд иҷоранишин Қурбонов Муҳаммад Рофе дар бинои баландошонаи рақами 31/2 манзили истиқоматии 31 ғайриқонунӣ ва бо роҳи дуздӣ ноқилҳоро насб намуда қувваи барқро берун аз ҳисобкунаки барқӣ истифода менамояд, ки дар натиҷа ба талафоти нерӯи барқ боис гардидааст. ҳисобкунаки барқе ки дар ин ҷо ҳозир мо дида истодаем ба мақсади кам намудани масрафи қувваи барқ аз тарафи муштарӣ хилофи қоидаҳои содири қувваи барқ ва гармӣ перемичка монда аз байни ноқили шиддати якум ва дуюм ки дар ин ҷо 50% ҳисобкунаки барқӣ масрафи қувваи барқро ба ҳисоб намегирад. ҳамин амале ки ин иҷро кардааст мо бо ин санади қоидавайронкунӣ тартиб додаем. мувофиқи қоидаҳои содори қувваи барқ ва гармӣ банди 5, 11 ва 13 2 киловатт гирифта истодааст. ҳисобӣ кардем 717 сомону 87 дирҳам дар як моҳ. ба ин монанд муштарии дигар сокини кӯчаи Асадулло Ғуломов дар бинои истиқоматии 27 хонаи 69 нерӯи барқро беистифода аз ҳисобкунаки барқӣ истифода намудааст. барои риоя накардани қонунҳои амалкунанда аз ҷониби шаҳрвандон нисбат ба амали онҳо санадҳои қоидавайронкунии ҷаримавӣ тартиб дода шуд. хомӯш кардани автомати худкор ҳисобкунак пурра аз кор боз меонад. нақшаи пайваст тағйир додани симр кандагӣ. дар натиҷаи гузарондани рейди муштарак муайян гашт ки ҳисобкунаки барқиро нақшаи пайвастро тағйир додааст ки дар натиҷа масрафи қувваи барқро пурра ба ҳисоб намегирад.
این سیما کندگی است چخیلی که به شما معلوم است تغییر دادن نقشه پیوست یمی حسابناک برقی برخلاف قاعده‌های استفاده‌وری قوای برق بوده در یک ماه تقریبا 2.5-3,000 کیلووات به حساب نمیگیرد این اگر اهمیت داده باشه پولی نوچیز میسپره اجرای 66 نقشه پیوست حسابناک را تغییر داده است و پورا قوای برق رو بیرون از حسابناک استفاده برده است من چخیلی میبینید درآمد است برآمد نیست حسابناک پورا از کار باز مونده است واقعا در فصل زمستان که نارسایی نیروی برق بعضا مشاهده می شود چنین افراد منفعت خود را از منفعت دولت و جامعه بالا گذاشته سببگار تلفات برزیادی نیروی برق می شوند چنین ریت‌های مشترک من بعد نیز از طرف گروه‌های کاری در مقیاس جمهوری از جمله در دکان و مغازه‌ها تشکیلات و کارخانه و بناهای استقامتی گذرانده می شود در وقت سنجش معین گردید که کوچه اسدالله غلامов 27 31 معین گردید که خودسرانه استفاده بردن قوه‌های برق رو به قید گرفته شد از شهروندان احترامانه خواهش می‌نماییم که نیروی برق رو سفسطه‌کارانه استفاده برده به چنین قانونشکنی‌ها راه داده نشود از طرف گروه کاری چنین سنجش‌ها من بعد گذرانده می‌شوند هدف از برگزاری سنجش‌ها این پیش از همه کم نمودن تلفات نیروی برق و با برق دائمی تامین نمودن اهالی مملکت میباشد در این زمینه ساکنان باید در استفاده مقصدناک نیروی برق مسئولیت شناس باشند و استفاده مقصدناک برق و سپردن مبلغ‌های تمام نمودهای خدمت رسانی حتمی است علاوه بر این ندانستن قانون شخص را از جوابگری آزاد نخواهد کرد тамошобинони азизу арҷманд ин буд барномаи иттилоотии ахбор ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем бо барномаҳои телевизиони тоҷикистон бимонед.